Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш иштирокчиёни турнири UFC 311 охирон муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. Ана ҷуфти муҳорибаҳои асосӣ бошад, охирон суханҳои худро пеш аз муҳориба гуфтанд ва мо ин суханҳои онҳоро тарҷума карда ҳозир пешкашатон мекунем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. Ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Муин Ғафуров зидди Риня Накамура. Хонумон ва ҷанобон, муҳориба дар вазни 93 килограмм. Хонумон ва ҷанобон, Эҷи Прохаска ва Ҷамал Хил. хонумон ва ҷанобон, ма бо довталаб Умар Нурмагомедов. Ин лаҳза ин яке аз муҳорибаҳои деринтизор дар UFC байни ту ва Мераб аст. Паго шумо во мехӯред, гӯй ки ин чӣ гуна мешавад? Ҳамаи гапҳо тамом шуд. Паго танҳо ман ва Мераб дар ин октагон мемонем. ма дар ин ҷо барои гирифтани камарбанд, амал гардонидани орзу ва таърих эҷод кардан омадагиём. Барор ҷаноб, довталаб хонумон ва ҷанобон, ва ма бо чемпион Мераб. ин аввалин имконияти ту барои ҳимояи камарбанд зидди яке аз сахттарин ҷанговарон дар ин варзиш аст. Фикрҳои худро баён кун, ки ин кор чӣ гуна мешавад. худро хуб ҳис мекунам. ма ҷисман ва рӯҳан тайёрам. ин муҳорибаи хуб мешавад. ба шумо бачаҳо ӯ писанд меояд. ма Умарро хоксор мекунам. барор ҷаноб, ма дар карьераи ӯ аввалин мағлубиятро меорам. ма тайёрам. рафтем дӯстон, рафтем. чемпион хонумон ва ҷанобон, Мераб Дувалишвили. хонумон ва ҷанобон, ман бо довталаб Ренато Майкано. Ренато, ман медонам ки ту ин чизро дербоз буд ки мехостӣ. гӯй ки ин чӣ гуна аст? Як рӯз пеш аз ҷанг онро қабул кардан. ба ман фарқ надорад. бой додан кори ман нест ва ин рост аст. барои ман фарқ надорад ки ӯ чемпион аст ё не. барои ҳамин паго ман ғолиб мешавам. барор ҷаноб, бесаброна ин чизро дидан мехоҳем. Ренато Майкано, хонумон ва ҷанобон, ва ма бо чемпион Ислам. гӯй ки дар чунин муддати кӯтоҳ иваз шудани рақиб чӣ гуна аст? ма ин одамонро бемуҳориба гузоштан наметавонистам. ин барои шумост, бачаҳо. оё нақшаи ту баъди иваз шудани рақиб тағйир меёбад? не, ҳамааш ҳамон гуна. ман рақибро мешиканам, тамом. фарқ надорад ки зидди ман кӣ мебарояд. рафтем. барор ҷаноб, чемпион хонумон ва ҷанобон.